Oyuna диалоги махсус месозем. Фарз карда мешавад ки проекти Dialogs проекти ҷорӣ мебошанд. Аз менюи Project пункти Add Form яъне иловакунии формаро интихоб кунед. Дар ҷавоб Visual Basic оинаи иловакунии формаро мекушояд. Аввал ба нишонаи Form ва баъд ба нишонаи оинаи Add Form пахш кунед. Файлро бо номи getMans.frm сабт кунед. хотиррасон мекунам. Менюи файл командаи Save getMans.frm s. пеш аз ҳаракат кардан ба пеш шумо бояд боварӣ ҳосил кунед ки формаи нав дар ҳақиқат ба таркиби проектҳо дохил аст. аз менюи View командаи Project Explorer-ро интихоб кунед. дар ҷавоб проекти мо проекти ҷорӣ мешавад. проектро сабт кунед. бо ин ҳамаи қисмҳои тағйирдодаи проект ба диск навишта мешавад. объекти форма. хосияти name қимати frm getMans-ро дорад. қимати хосияти backcolor хокистар ранг. border style баробари 1 fixed single ва ба caption выбирайте месседро дохил мекунем. боз хосияти control box баробари false ва max button баробари false. min button ҳам баробари false. ба таври аналогӣ ба хосиятҳои элементи калид ва тукмаҳои фармоишӣ қимат мебахшем. хосияти оинаи диалогӣ. одатан оинаи диалогӣ чунин сохта мешавад ки истифодабаранда дар марҳилаи иҷроиши барнома андозаи онро иваз карда натавонад. хосияти формаи frm getMans ки он оинаро оинаи махсус мекунад чунин тағйир дода шудааст ки амалиётҳое ки дар оинаи оддӣ иҷро карда мешавад онро дар оинаи махсус иҷро карда намешавад. барои хосияти border style қимати fixed single интихоб карда шудааст барои он ки истифодабаранда андозаи оинаро тағйир дода натавонад. хосияти control box менюи идоракунии оина ҳолати false-ро дорад. бо ёрии он дар сатри сарлавҳаи оина нишонаи менюи идоракунии оина вуҷуд надорад. барои хосияти max button яъне тугмаи максималикунонидаи оина қимати false интихоб шудааст ва тугмаи максималикунонидаи оина ҳам дар сатри сарлавҳа вуҷуд надорад. ба таври аналогӣ шумо ба тугмаи минималикунонидаи оина амал мекунед. хосиятҳои cancel ва дефалти тугмаҳои фармоишӣ. ба хосияти дефалти тугмаи фармоишӣ ок қимати true интихоб карда шудааст. хосияти дефалти тугмаи cancel ҳолати фокуси клавиатураро муайян мекунад. агар дефалт баробари true бошад фокуси клавиатура дар тугма ҷойгир аст ва пахши тугмаи enter бетағйир ба тугма таъсир мекунад. пайдарпай пахши тугма баъди кушодашавии оинаи формаи frm getMans бо пахш кардан ба тугмаи ок ҳаммаъно аст. хосияти cancel реаксияи тугмаи фармоиширо ба тугмаи sk муайян мекунад. агар cancel баробари true бошад пахши тугмаи sk бо пахшкунии ба ин тугма ҳаммаъно аст. ба чунин тарз бахшидани хосияти true ба хосияти cancel-и тугмаи фармоишии cancel шумо ин тугмаро ба тугмаи sk табдил додед. оинаи диалогиро мекушем ва баъд маҳкам мекунем. барои дар экран нишон додани оинаи диалогии махсус методи show нишондиҳӣ истифода бурда мешавад. чӣ хеле ки оинаи диалогӣ бояд соҳибияти модалӣ бошад, истифодабаранда бояд онро тарзи осон маҳкам кунад.
пеш аз он ки барнома кори худро давом диҳад. бо чиғзании методи шоу параметри 1 истифода бурда мешавад. Маслан барои кушодани оинаи диалогии FRM MyDialog дар режими оинаи модалӣ. барои маҳкамкунии оина методи Hide-ро истифода баред. Маслан барои аз экран гирифтани оинаи диалогии FRM MyDialog, барои дидани амалиёти методҳои Show ва Hide ба барномаи диалогӣ тағйирот дароред. ду пункти менюи диалогӣ илова кунед ва пеш аз пункти выход гузоред. коди процедураи MNU GetMans-клики формаи FRM Dialogs-ро дохил кунед. бо командаи выбор месяца менюи диалогҳо ба таври автоматӣ процедураи MNU GetMans-клик иҷро мешавад. инҷо бо ёрии методи Show дар экран оинаи диалогии FRM GetMans бароварда мешавад. баъд хосияти теги формаи FRM GetMans санҷида мешавад. агар он номи моҳро дошта бошад, ин ном ба истифодабаранда хабар дода мешавад. гузоштани номи моҳ ба хосияти тег вазифаи коди барномавии формаи FRM GetMans мебошад. коди зеринро ба тугмаи OK формаи FRM GetMans дохил кунед. агар шумо ба тугмаи OK пахш кунед, дар оинаи формаи FRM GetMans процедураи CMD OK кликро иҷро мешавад. дар равиши иҷроиши ин процедура 4 сатри оператори if истифода шудааст. барои фаҳмидани моҳи интихобшуда ва ба бахшидани он ба оператори if истифода шудааст. баъд оинаи форма бо ёрии методи Hide пинҳон мешавад. хосияти теги форма дар инҷо барои нигоҳ доштани натиҷаи кори барнома истифода шудааст. синтаксиси оператори if аз пештара истифода бурдаатон каме фарқ мекунад, чунки сабти оператори if бо пешинаш баробарқувва аст. коди зеринро ба тугмаи кансели формаи FRM GetMans дохил кунед. бо пахшкунӣ ба тугмаи cancel процедураи CMD cancel клик иҷро мешавад. коди ин процедура қимати хосияти тегро тоза мекунад ва формаро бо ёрии методи Hide пинҳон мекунад. аз менюи командаи Save Project-ро интихоб кунед. барномаи диалогҳоро ба кор сар диҳед ва пункти выбор месяцро интихоб кунед. баъд бо оинаи диалоги махсус санҷишҳо гузаронед.